салом, як хабар. Тоҷикистон дар давоми моҳи сентябр ба маблағи $20 миллион нерӯи барқ фурӯхтааст. Ин дар ҳолест ки сокинони манотиқи ҷумҳурӣ пайваста аз набудани барқ ва ё маҳдудият дар самти интиқоли барқ шикоят доранд. Ба сурати умум дар зарфи 9 моҳи сол Тоҷикистон аз ҳисоби фурӯши барқ маблағи зиёда аз $104 миллион ба даст овардааст. дар ин бора агенти омури кишвар хабар медиҳад. таъкид мегардад ки ин рақам нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта 4,8% зиёдтар аст. афзоиши ҳаҷми даромад аз ҳисоби фурӯши нерӯи барқ дар ҳолест ки сокинони Тоҷикистон чанд муддат боз аз маҳдудияти интиқоли барқ ва ё ҷорӣ шудани лимит шикоят мекунанд. эҳтимоли ҷорӣ шудани маҳдудияти интиқоли нерӯи барқ ба сокинонро қаблан барқи тоҷик низ тасдиқ карда, онро ба камрезӣ шудани об ва корҳои таъмирӣ рабт дода буд. аммо дар хусуси даромад аз ҳисоби фурӯши нерӯи барқ ба хориҷи кишвар чизе нагуфта буд. хабару маълумоти бештарро дар телеграм-канали мо мутолиа кунед.